ассалому алайкум. Дар ҳаёти ман 3 маротиба ҳамхештагиги дар 3 ҷое ки хондагим 3 та устоз маро ҳамеша чап гирифтанд. Якумш ки дар вақти студанда мехонем, муаллим маро чап гирифт. Барои чӣ? Гуфт ки "Ма як зани тоҷик биёр". Тоҷикам мегирем. Ман гуфтам: "Тоҷикҳо инҷо хондаní омадагиан, шавҳар кунӣ омадагиан ҳастанд". Онам гӯё тоҷикно шавҳари араб кардаги духтарака айванҷа ҳамунҷо таҳсил мекард. Вай араба гирифта дар Франсия рафта зиндагӣ карда 3 сола. Ман гуфтам: "Хай вай омада гирифтаи маъно надорад ки ҳамаи тоҷико даги шавҳар мекунанд". Ба маро муаллим чап гирифт дар фани имтиҳонаш маро намон гуфт ки наё дар фан имтиҳон супорданӣ. Ва ман рафтам ректор вай кардам шикоят кардам. Ректор гуфт: "Мушкилатон худтон ҳал кунед". Ба ҳамкурсом рафтам қадди муаллим гап задам. Ман бо ма старости группа будам. Ба муаллим гуфтам: "Хай имтиҳонда биёр". Ба ман рафтам имтиҳонш супордам, баҳои 5 гирифтам. Бо омад моро табрик кард ки ман нигоҳ накардам тарафи муаллим. Дигар муаллима нигоҳ муаллим баъд аз ин дигар моро дарс надода буд. Семестр тамом дарс дод, тамом. Дигар надидам муаллима. Баъд бо дуюм воқеа мехеле дар Тоҷикистон шуд соли 2003. Муаллим вай кард, чап гирифт. Маро чӣ хел чап гирифт? Барои ки ман саволу ҷавоб бисёр мекардам. Дар назари муаллим ман бад шидам, ки бисёр баъд саволу ҷавоб мекунӣ. Баъд падарам ҳаҷ омадагӣ буд. Рафтам аз кураторимон иҷозат пурсидам ки ман имрӯз пагоҳ омада наметавонам. Баъд ҳамон рӯз муаллимон барқасд 2 та дарс гузаронда. Аз 2 дарс мара 2 та нест монда, МБ монда. Ва вақти зачот шуд, сардори группамон духтараки Помирӣ алҳама пул ҷамъ кард, ки муаллим пул қатъи бора мемонад зачота. Ман надодам пул. Дар ведомост ҳама баҳо гирифтагӣ, ман зачота гирифтагӣ, ман зачота гирифтагӣ нестам. Завуч омад ки: "Ту чӣ ба гуфт чита нагирифта зачота?" Ман гуфтам: "Муаллим пул хостаиста, ман пул наметиҳам. Мара саводам қатъи бигира зачота". Завуч гуфт ки: "Ариза нависем, гуфт комиссия омада имтиҳони шуморо мегира". Баъд ман ариза гуфтам менависам, гуфт старостамон да муаллим хабар дода. Муаллим ай кор мебурам. Он муаллим пеш ай коллеҷи мо, ай дидига коллеҷ пора мехӯрда, барои порахӯрӣ пеш кардаги будиям. Баъд он муаллим фаҳмида, маро старостамон телефон кард ки: "Фирӯза бира тест, муаллимтира зачота мемонад". Рафтам бо МБ ма сумша дар пеши онам, гуфт: "Сумта барбода куратортон бутед 50 дирам мешуд". 50 дирам он вақта мо як моҳа чӣ буд, проездной автобус мегирифтем, студентҳо бепул мегаштем. 50 дирам гуфтам меравам проездной мехарам. И зачота бе ягон савол ҷавоб гирифт, мондак. Завуч ҳайрон шуд, гуфт ки: "То ҳозирам ин хеле донишҷӯ ҳаст ки бо каллашон қатъи зачота гиранд". Гуфт: "Навис аризата", гуфт, "комиссия гуфт мегира имтиҳонта". Ин дуюм воқеа шуд, ки маро муаллим зачота бе савол ҷавоб гуфт, қаҳр кард. Пули МБ-та бояд мегирифт вай дасти ман. Гуфт: "Ира бар да куратортон бутед". Куратор мо намегирад ку пули МБ мара. Ман бурдам, бо як та проездной харидам, як моҳи дига дар автобус троллейбуси 20 сум гаштам. 2003 соли воқеа. Бо 2000 яъни 2024 сол дар Россия муаллима бо маро чап гирифт. Сеюм бор воқеа мегем, ки боваршуд намемонӣ. Ира барои ҳозирҷавобӣ савол ҷавоб мекардам. Муаллимаро дар назараш бад шидам, ки савол ҷавоб: "Ту чӣ ба инҷо омадӣ? Чӣ мехонда? Дада чӣ дар кор духторӣ? Ту дар сини сол чӣ омадӣ хонданӣ?" Чап гирифт, ба мо намонд. Бар кураторимон дар байн омад, чап гирифт. Намемонд гуфт баҳо. Баҳоам 4-5 буд. Гуфт: "Я 3 мемонам, мешавад?" Гуфтам ки: "Бимон, агар 3 намонӣ". Гуфт: "Тара гуфт да прокуратура". Ман гуфтам: "Прокуратура менависам". Гуфтам: "Ариза менависам, ки маро ҳуқуқи маро чӣ кайста поймон касе". Кураторимон мегӯяд ки агар намонӣ бовар шуд, дар прокуратура ариза менависам. Баъд гирифт чӣ кард? Бовараш 3 монд. 3 мехоҳем барқасдӣ. Бовар ай кор пеш карданд муаллимаро. Ки ариза агар гуфтам банависа дар прокуратура, моро ҳамаша тафтиш мекунанд, капамон дуд мекунанд. Муаллима гуфтанд: "Хуб, хомӯш кун, ай кор баро, ай кор баромад рафт". Баъд муаллима. Он муаллимамонам кам пора вай мекард, мегирифтам, коллеҷ мерасем, вай мекард. Ба ин хел намёқ қатъи мегуфт, ки ягон чиз биёрен, савол ҷавоби камтон мекунам. Маро барои ман чап гирифт. Ҳам барои ҳозирҷавобӣ, ҳам барое ки ягон чиз наовардам. Ва ҳеҷ вақт наметавонам ман пора надодагим дар ҳеҷ ҷо. Калам қатъи мегӯ, калам қатъи савол ҷавоб гӯй, ҷавоб метавонам, бо ман мегирам. Калам ҳастай, чиз чи дар кор? Худо маро ки савол дода боша, ҳозирҷавоб бошам ҳастай, чиз чи дар кор?